Салому алайкум ҳама подписчикои канали Аҳмади Лексус. Да дирӯз мо дар барномамон фит акай Шаҳбоз фит кардагия қади Фахр, мо ҳамуро записа дар каналмон мепартоем. Шумо ҳаматон ҳозир мебинед, ку чӣ хеле хондагианд. Хай, барномаро тамошо мекунем, оценить мекунем. Записи треки «Салом алейкум» рафтестем қати братишка Фахр. И видео барои канали Аҳмади Лексусай. Ай, дальше тамошо мекунем, чӣ гап мешавад. Раҳмати калон, ака. Хай, ҳама каса мебинем, ку чӣ хеле мешавад. Гуфти Аҳмад, ки мега, шумо қадар популярнен, ка ошибка карден, консертотон фонограммай. Рост мега, трек хондан ҳамун хела доим ошибка мекунем. Не ки оли братишка новичока, ҳеч ка ожидать надорам, вале хиёл мекунем, ки может, як гала ошибка кунад. Не ки мумкин, ки ози бо беошибка, бехатои ҳама дасто замин братишка бихонам, бо мо при ошибка қатӣ. Хай, чӣ гап мешавад, дальше мерем дар студияи Бесреп Старс Рекордс, дар студияи Каром братишка мебинем, дальше чӣ гап мешавад, ждать мудорам. Ба фикри мо, ҳамин Каром саргӯии шуморо безор шудагия, бечуро. Салом алейкум. Е, чӣ ба света музыка мезана? Барои ҳамин света музыка мезана, ака, ки ту фикр кунӣ дар консерти, а як камера натарсӣ, худа гум накунӣ. Аҳмади Лексус барои тай, брат. Подписчикои Аҳмади Лексус, ҳаракат кунен, братишка дастгирӣ кунем. Кумиртон рост мега, бачако, дар канал будроем, подписаться кунед. Ҳани ҳол бо сар меша запись, бо айсар, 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 айсар. Агар аками айсар, айсар, айсара нагӯй, бисёр хуб мешавад, ба фикрам. Алейкум, Термиз, салам, Сурхандарья, салам алейкум, таджики, от души и любовь, салам всем, у которых есть таджикский кровь. Рэпи ма русӣ будай, ман нав хит кардам ира. Ин ҳаминҷа да бифаҳмем, ки акай Шабоз бо текстша азёд кардаги неста, бароям баҳона кардеста, ки тексти ман урусӣ буда, ман намедонистам. Е, е, овозсозай айсар, ҳамин гап уже шумон шидаги ая. Уф, бо сар шид айсар. Е, е, не, баъди ҳамия ку бит медроя, ҳамиҷа айсар намегу, хиди хитка мешава. Не, намешава. Матра напресидестам, Аҳмад. Ба барои чӣ мара нигоҳ дорӣ? Шид, биё, як бор дига диюм, диюм голос. Не созай. Ака, ма дидам, чӣ хеле хондеса, ягон ҷой созӣ надора. О, 100%-а. 100% нест, ака. И видеоро тамошо кун, ба мефаҳмӣ, чӣ хеле 100%. Диюм намитари аҳвол. Зур рақс мекарда, акава, не ки вазифаи худат, ба фикрам, репхония рақс не. Анамиҷаш камтар мада қина, хеле наподоби попсай ман наметавонам, рости гап. Агар натонӣ, нахон охи, ҳеҷ ка маҷбурут накарда, ака. Ҳамиҷай дига хешид ку, дига минус монди мада. Ту да ҳар як трек хондан дар дуруни студия фақат баҳонаи минус мекунӣ. Ку ябармон. Каром бимониш, ку боидов чӣ баҳона мекунад. Биё, мерем. Охи, ма попсовик набошам, братишка. Ха, биёли, ягон фикр мекунем. Бояд худат, ака, пешакӣ фикр мекардӣ. Е, охи, ма, братишка, наметавонам попса. Ман худам қоил мешавам, Аҳмад ногуфта, ки агар я Каром овози маро соз карда натонад, овози ма даже гӯшои худ ма хӯрошидестай. Хайрият, ака, гуфтӣ, ваҳ, гӯшом дар кардеста э. Диюм. Салом алейкум, Самарқанд, салом алейкум, Бухара, салом алейкум, таджики, салом, бачаи оча. Салом алейкум, Бухара, салом алейкум, Самарқанд, салом алейкум, таджики, салом, бачаи оча. Э, ака, уҷа айби кепка нест, айби хита. Гирифт, чӣ кардам дига? Ай тарсай Аҳмада метарси, ай сар бугӯё, ошибка кунӣ дар студия. Ҳамиш хуб нест, ака, дига ина ай саргӯитам хела кам шида. Вале бо дазлам запись мекунем, ам хеле тарзи хондан ша. Ози бо баъди май братишка Фахр гуфтум, пацана, ки новичока, ози бои додар медроя. Тамом, навбати ма тамом, навбати ма буд шид, аре видарш. Хайрат, навбату тамом шид, ака, э. Записи мо буд шид. Фахр. Ман ошибком ба ӯ хотир кам буд, ки дофарка ма Журналист. текстум ками бад буд, ман Фахр. ками бад хондагиюм. Ай, брачка, новичок ай. Каром, айсар. Каром, нахан, камтар клиентота серьёзный тар биқаб. Омаде, адабӣ гап занед. Акай Шаҳбоз, Аҳмади Лексус гӯ, ки ман новичок, ман звезда нестам. Ту хатогиҳои мара 10таша якта ҳисоб кун. Мешава? Аммо 10тара якта ҳисоб ку, 10 бор копияш кун. Новичок ку мегӯй, не ки хита гарани шурӯъ мекарда, ҳа? Рафтем. Аммо мотиви хонагӣ хитаб қапом ё ки нормал рафтесам? Э, бача, ту ҳоли намедонӣ, ки дар кадом мотив бихонӣ? Нормально, Аҳмади Лексус, нормально. Агар ҳамин видеои маро тамошо кунӣ, бай ҳамин нормальный гуфтагӣ изо мекашӣ. Салам алейкум, таджики, уважаемые народы, те, которые держали обычно. О, дием, ака, айсар бигирем. О, айсар. Айсар. Ту репхонӣ омадӣ ё ҳам як калимаро фақат такрор кунӣ? Подписчикои Аҳмади Лексус, шумо бидонед, ки калимаи айсар дар канали Аҳмади Лексус и цензура ҳисоб мешавад. Ҳамин калимаро нагӣ. Мо кабр гӯш кунем, ака. Давомиш. Подними руку со мной, брат, если ты таджик, запомним. Айсар. Як бор гӯш кунем. Айсар? Брат, если ты таджик, запомним о наших деды рудак. Як бор гӯш кунем, ака. Созай? Не, соз нест. Хай, мехонам, хам хел нигоҳ кака хида дакҷош хонум. Хай, ай аввалш бубура бимонаш чӣ? А, бача, ту ақл дорӣ, чӣ хеле аввалиш бубура бимонам? История помнит о нас, что сотни веки всему миру нам сказали гостеприимные таджики. Айсар? Сначала! Хиёл кардӣ, то қахида ту русиро медонӣ? Мардум ҳама медонад, ки сначала айсар мешавад. Мы покажем всему миру о наших культура, империя Саманиян, короли Бухара. Олбе, ака, кимат? Я бор гӯш кунам, ака. Сначала. Второй. Тези баъд омадам, ака, бида. Эҳе, ака Шабоз, тира айги ҷовар намедонад, аби тез даромадеса, устад даромадеса. Ай бибита, Аҳмад. Минус. Ҳо, ай бибитая, не ки ту худат я минуси холӣ. Дальше, ака. Короли Бухара, мы когда-то. Ака, амҷаша датая бигим айли? Айсар. Короли Бухара, когда-то мы были пример. Айбит биромадам, ака, рафтум. Че маве, ки айбит меброи мейра, аяму кабинка буброхӣ. Короли Бухара, когда-то мы были пример. Когда-то мы были пример на земле Хурасан. Гӯш кунам, ака, бор. Дым. Искусство нашего народу, легенда о нашей храбрость, что умирали за свободу. Караваны наши товары, искусство нашего народу, легенда. Абурга, ака, гӯш кунам, ма чӣ хелам, ака Шабоз? Ё. Ба фикрам, онҷа безеб гуфту, овозаш наёмад, ки ти хеле хандидӣ. Не, абурга, гӯш кунам, ака. Айсар, ака. Что умирали за свободу, легенда о наш. Ака, я просто саат я бихонумшам хеле. Ҳамра пешакӣ дар хонатон мехондӣ, чо мекарду, ҳаминҷо одамора қаға метӣ ту? За свободу история помнит о нас, что сотни веки во всем миру нам соз. Ака, бям калимара бургам, такрор кунам бе музыка. О! Дием, ака. Гӯш кунем, ака. Давомаш. Аса. История помнит. Дубора. Дубора. Хайна, се бора. Гордые таджики. Гӯш кунем, ака, ку. Я борга, ака, гӯш кунем. Я борга гӯш кунем. Зур хонда. А, вай нагирифтӣ? Нагирифта будай. Соза, ака? Аҳмад, чӣ хела? Гаррени безеб хондине ки ту. Биё, диё мегирем, ака, ё ки би. Респект тебе, Аҳмад Лексус. О, бубром, ака. Ҳани ҳол бо сар меша запись бо айсар, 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 айсар. О, айсар. Сначала. Айсар. Ҳамин гап уже шумон шидагия. Айсар. Айсар. Сначала. Айсар намегум, хида хитка. Айсар? Я бор дига. Айсар. Сначала айсар. Агар дар ҳамин студияҳо, ба фикрам, калимаи айсара запрет монанд, дар Тоҷикистон ягонта репер намемонад, бачаҳо. Мо як бор гӯш кунем, ака, як бор гӯш кунем, як бор гӯш кунем, ака, гӯш кунем, ака, як бор, як бор, ака, гӯш кунем. Ма не, як бор гӯш кунем, ака, гӯш кунем, ака, як бор гӯш кунем, ака, гӯш кунем, ака, ку як бор гӯш кунем, зур хондам. Агар дар ҳамин студияҳо, ба фикрам, калимаи айсара запрет монанд, дар Тоҷикистон ягонта репер намемонад, бачаҳо. Салом алайкум, бачаако. Ма, короче, админи студия Бесреп Старс Рекордс, номам Каром. Ай рӯзе ки ҳами канали Аҳмади Лексус ҳуй шидагиай, ай ҳамун рӯз реперо безор шида будем ай саргӯи реперо. Ай ҳамун рӯз ҳами Аҳмад Лексус каналша ҳуй кардай, дига ҳамун репероам ҳамин калимаро дига кам мегӯянд. Ай саргӯям мода фоида шид, ки кам кам мегӯянд да. Хеле ки соҳиби студия Каром худчам ҳаминҷа гуфта, ки хайрат, ҳамин канал ҳуй шида, ягане мо ҳамин калимаи айсар шунавидара безор шида будем. Не, хай, шумо видеора худтон ҳаматон дидем. Дальше барномаҳоро ждать мекунем. Ҳама каса зинда бошем, бародаро.